Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар 84 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф 82 микрорайон мешавад. Дар ин ҷо супермаркети Сиарион ва аз ин тараф мости 103 фабрикаи ширин. Ва ин бошад Тайга. хонаи имрӯзаамон дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва бинои имрӯзаамон мана ҳамин бино мебошад. Аз 4 ошона иборат аст. хонаи имрӯзаамон дар 4-ум ошонаш ҷойгир аст. дари хонаи имрӯзаамон мебошад. мана ҳамин падез аст, падези тоза. ва ин шкафам аз соҳиби хона мебошад. дӯстони азиз, мегузарем ба худи хона. дари бо сифат часпондагиам. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 4-ум ошона ҷойгир аст. якум ҳуҷра, ҳамом, дар ин ҷо гардироб, дуюм ҳуҷра истиқоматӣ, ошхона ва ҳоҷатхона. навғуромона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат. якум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. бинед чӣ қадар хона таъмири зебо дорад. дар дарони хона 2 термекс, 2 кондитсионер, 2 люстра, кухни гарнитур ва пардаҳо меистанд. боз хотиррасон мекунем ки кришаи бино ба пуррагӣ таъмир шудагӣ аст. монтажи свети хонаам нав кардагиам. ва ин ҷо ҳамон дӯстони азиз, ҳозир обро нишон медиҳем. фишори об хуб аст. хона бо барқ ва оби доимӣ умуман мушкилӣ надорад. ва ин ҷо гардироб аст. дӯстони азиз, беғайр аз гардироб боз як шкаф дар падъез ҳаст. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. бинед чӣ қадар хона таъмири зебо дорад, таъмири нав. хона ҷойгир аст дар 84 микрорайони шаҳри Душанбе. бениҳоят минтақаи хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. ва ин ҷо ошхона дӯстони азиз, масоҳаташ хуб аст, трезаву балкон ҳам дорад. нархи хона бошад 495 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. мо боша навора давом медиҳем. ва ин ҷо ҳоҷатхона. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои саветӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. криша ба пуррагӣ таъмир кардагианд. бехавотир. марҳамат дӯстони азиз, нархаш 495 000 сомонӣ. таъмири хуб. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.